ассалому алайкум бинандагони азиз, нашри ҷанбастии барномаи иттилооти навид мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардад. Дар студия Дилафрӯз Комилзода. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 12 сафири нави фавқулода ва мухтори кишварҳои хориҷ эътимоднома қабул карданд. Сарвари давлат зимни суханронӣ ҳамаи сафиронро ба муносибати оғоз гардидани фаъолияти дипломатияшон дар ин маснади пуршараф дар ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрику таҳният гуфтанд. ҷузъиёти бештар дар шарҳи ҳамкасбони мо аз хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. 2 март дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 12 сафири нави фавқулода ва мухтори кишварҳои хориҷ эътимоднома қабул карданд. зимни маросими эътимодномасупорӣ ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сафирони фавқулода ва мухтори Япония Айки Тошиҳиро, ҷумҳурии Корея Квон Донг Сок, ҷумҳурии Арабии Миср Назиҳ Али Баҳа Аддин Ал-Нагари, Амороти Муттаҳидаи Араб Муҳаммад Саид Муҳаммад Ал-Ариқӣ, Салтанати Уммон Иброҳим ибн Аҳмад Ал-Муини, давлати Исроил Хонум Зеавид бен Хиллел, подшоҳии Белгия Анри Вантигем, ҷумҳурии Австрия Вилли Кемпел, подшоҳии Норвегия Ҷон Микал Квистад, Румыния хонум Меделина Лупо, ордени мухтори Малта Иван Лаллан Бердутик ва Канада Алан Хемсен эътимодномаҳоро бо паёму дуруд аз роҳбарияти кишварҳои хеш тақдим карданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ ҳамаи сафиронро ба муносибати оғоз гардидани фаъолияти дипломатияшон дар ин маснади пуршарафу ҳамзамон сермасъул дар ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрику таҳният гуфта, бо итминон иброз доштанд, ки сафирон бо талошу фаъолияти самарабахши худ ҷиҳати такони тоза бахшидан ба муносибатҳои шарикии кишварҳои мо дар арсаҳои гуногуни ҳамкорӣ саҳми арзанда хоҳанд гузошт. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд, ки давлати Тоҷикистон таи 30 соли соҳибистиқлолии худ пайваста кӯшиш ба харҷ додааст, ки бо тамоми кишварҳои дуру наздик равобити фаъолу созандаро ба роҳ монда, сафи шарикону дӯстонашро дар арсаи байналмилалӣ бештар густурда гардонад. то имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон бо 180 давлати минтақаҳои гуногуни олам робитаҳои дипломатияшро барпо намуда, дар ростои рушди бемайлони муносибатҳои худ бо ин кишварҳо пайгирона чораҳои зарурӣ меандешад. дар ин замина президенти мамлакат таъкид намуданд, ки мо бо доираи васеи ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамкориҳои судманду баробарҳуқуқро дар самтҳои мухталифи соҳаҳои сиёсиву амниятӣ, иқтисодиву тиҷоратӣ ва фарҳангиву гуманитарии мавриди таваҷҷӯҳ роҳандозӣ намуда густариш медиҳем. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки аксари кулли кишварҳое, ки муаррифии онҳо имрӯз ба оҳдаи сафирони навтаин вогузор гардидааст, соҳибихтиёрии Тоҷикистонро дар қатори аввалинҳо ба расмият шинохтанд ва имрӯзҳо дар қатори шарикони фаъоли байналмилалии давлати мо қарор доранд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба рушду таҳкими робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории гуногунҷанбаи судманди Тоҷикистон бо кишварҳои Япония, ҷумҳурии Корея, ҷумҳурии Арабии Миср, Амороти Муттаҳидаи Араб, Салтанати Уммон, давлати Исроил, подшоҳии Белгия, ҷумҳурии Австрия, подшоҳии Норвегия, Румыния, ордени мухтори Малта ва Канада андешаронӣ карда, изҳори умед намуданд, ки сафирони фавқулода ва мухтори навтаиншуда бо иҷрои рисолати сермасъул саъю талошҳои пайгиронаи худро баҳри татбиқи ҳадафҳои неки рушду таҳкими робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории судманди давлатҳои худ бо Тоҷикистон ва барои ба сатҳи сифатан нав баровардани онҳо равона месозанд. зимни суханронӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба вазъи мураккаби имрӯзаи ҷомеаи ҷаҳонӣ андешаронӣ карда, таъкид доштанд, ки дар чунин шароити ҳассос ҳамраъиву ҳамкории самараноки байналмилалӣ ва таҳкими усули ҳусни тафоҳум дар муносибатҳои байни давлатҳо ҳамчун омили калидии устуворнокии ҷомеаи ҷаҳонӣ пешорӯи хатарҳо ва таҳдидҳои амниятии глобалӣ аҳамияти дучанд пайдо мекунад.
ба ин манзур имрӯз дар назди мо вазифаҳои умдаи вобаста ба тавсеа ва густариши минбаъдаи робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкориҳои созандаи кишварҳоямон истодаанд, изҳор доштанд сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва таъкид намуданд, ки давлати Тоҷикистон пешбурди минбаъдаи шарикӣ бо кишварҳои сафирони навтаиншуда ҷузъи таркибии сиёсати хориҷии худ медонад ва дурнамои онро нек арзёбӣ менамояд. дар Фарҷон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар ба ҳамаи сафирон ба муносибати оғози фаъолияташон барору комёбӣ орзу намуда, омодагии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро баҳри мусоидат дар самти пешбурди фаъолияти дипломатияшон махсус таъкид карданд. вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷаласаи навбатии иҷлосияи сеюми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон давати шашум, ки имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагон Маҳмадтоҳир Зокирзода баргузор гардид, масъалаҳо дар хусуси созишномаи сармоягузорӣ байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Осиё Кемикал оид ба барқарорсозӣ, таҷдид ва ба истифода додани ҷамъияти саҳомии кушодаи Азод дар хусуси ислоҳот ба протоколи Монреал оид ба моддаҳои вайронкунандаи қабати азонро мавриди баррасӣ қарор доданд. дар иҷлосия таъкид гардид, ки созишномаи сармоягузорӣ байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Осиё Кемикал оид ба барқарорсозӣ, таҷдид ва ба истифода додани ҷамъияти саҳомии кушодаи Азод 8 феврали соли 2022 дар шаҳри Душанбе ба имзо расонида шуда, аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои тасдиқ ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардидааст. лозим ба ёдоварист, ки масъалаи барқарор намудани иқтидорҳои истеҳсолӣ ва тақвияти истеҳсолоти нуриҳои минералӣ яке аз ҳадафҳои стратегияи мамлакат ба шумор рафта, дар стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030, стратегияи рушди саноат дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва барномаи саноати кунонӣ бо суръати ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 дарҷ шудааст. ба кор даровардани корхонаи азим муҳим арзёбӣ гардида, дар оянда он талаботи кишварро ба нуриҳои минералӣ аз ҷумла карбамид, аммиак, дуоксиди карбон ва барои эҳтиёҷоти технологии корхона, оксигени газӣ, нитрогени моеъ дар ҳаҷми муайян таъмин менамояд. дар иҷлосия ҳамчунин пешниҳодҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сараудитори палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Мирзозода ва дар бораи сараудитори палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Маҳмадализода баррасӣ гардида, қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. имрӯз сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо намояндаи махсуси Иттиҳоди Аврупо дар Осиёи Марказӣ Тери Ҳакала мулоқот намуд. зимни вохӯри масъалаҳои рушди ҳамкориҳои Тоҷикистону Иттиҳоди Аврупо ва дурнамои онҳо дар бахшҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, амниятӣ, муҳити зист ва гуманитарӣ баррасӣ гардида, фазои мавҷудаи дӯстӣ ва ҳусни тафоҳум омили асосии пешрафти ҳамгирои дуҷониба дониста шуд. тақвияти нақши Иттиҳоди Аврупо дар татбиқи лоиҳаҳои иқтисодию иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон самараи неки ҳамкориҳо арзёбӣ гардид. дар мулоқот оқибатҳои тағйирёбии иқлим ва мушкилоти марбут ба муҳити зист дар сайёра низ баррасӣ гардида, нақши пешбарии Тоҷикистон ва мувофиқаҳои аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ба дастомада дар ин самт калидӣ унвон карда шуд. мавзӯи дигар, дар шаҳри Ҳисор ҷиҳати солимии ҷомеа ва пешгирии бемории сироятии коронавирус, ки имрӯзҳо тамоми ҷаҳонро фаро гирифтааст, дар ҷамоату деҳот, бозору нуқтаҳои хизмати маишӣ, корхонаву ташкилот, муассисаҳои таълимиву тандурустӣ ваксинагузаронӣ бароҳ монда шудааст. тибқи маълумоти бахши кӯмаки аввалияи тибби санитарии шаҳри Ҳисор, то имрӯз дар 3 давраи ваксинагузаронӣ зиёда аз 210 000 сокинон эмгузаронӣ карда шуданд. ҳамкорони мо Соҳибнур Абдурасулов ва Тоҳир Сулаймонов дар ҳамин мавзӯъ гузориш медиҳанд. бо мақсади пешгирии бемории сироятии коронавирус COVID-19 тибқи нақша намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор, маркази давлатии назорати санитарии эпидемиологӣ ва бозори марказӣ бо гузарондани чорабиниҳои профилактикӣ дар тамоми кӯчаву хиёбонҳо, манзилҳои истиқоматӣ, бозору дӯконҳои хизматии маишӣ, корхонаву ташкилот, муассисаҳои таълимиву тандурустӣ, гузарондани ваксина ва корҳои фаҳмондадиҳиро байни аҳолӣ ва савдогарони бозору дӯконҳои хизматӣ ба роҳ мондаанд. яке аз масъалаҳои приоритетӣ, ки дар назди шабакаи муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббии санитарии шаҳри Ҳисор гузошта шудааст, ин албатта фарогирии аҳолӣ бо ваксинатсияи зидди бемории сироятии COVID-19 ҳаст. дар аввалҳо, ки ин маърака сар шуда буд,
баъзе омилҳо таъсир расонданд ва фарогири аҳолӣ каме коҳиш ёфта буд, вале чораҳои саривақтие ки имрӯз мо маъмурияти маркази саломатӣ ва ҳукумати шаҳри ҳисор диданд, ин сабаби он шуд ки имрӯз мо сатҳи фарогирии мардумро бо ваксинатсия хело баланд бардоштаем. аз ҷониби духтурон ба сокинон дар бораи пешгирии бемории сироятии коронавирус ки имрӯзҳо тамоми ҷаҳонро ба коми худ кашидааст маслиҳатҳои муфид дода шуд. зиёда аз 2 моҳ шуд ки дар баробари кормандони марказҳои саломатии шаҳри ҳисор, кормандҳои статсионарӣ, яъне кормандони шӯъбаҳои гуногуни беморхонаи марказии ҳисор ҳар рӯз дар якҷоягӣ бо кормандони тибби маркази саломатии меҳргон аз саҳар то соатҳои муайян гардида аслан инҳо деҳа ба деҳа мегарданд, хона ба хона аз ҳар як хонавода дидан мекунанд ва аз рӯи анҳамон рӯйхате ки дар мо ҳаст ва аз рӯи анҳамон нақшае ки ба ҳар яки мо вогузор шудааст, мо аз рӯи нақша барои иҷро кардани нақшаи ваксинатсия кору амал карда истодем. тавре мушоҳидаҳо нишон дод то ҳол ягон ҳолати хатарҳои истифодаи ин ваксина дар кишвари мо мушоҳида нашудааст, яъне комилан бехавф аст ва табибон ҳам тавсия медиҳанд ки барои таъмини солимии ҷомеа ҳама бояд иммунизатсия карда шаванд. бо мақсади пешгирии бемориҳои сироятии коронавирус COVID-19 дар шаҳри ҳисор аз ҷониби масъулин тадбирҳои саривақтӣ андешида корҳои профилактикӣ дар дигар минтақаи шаҳр идома дода мешавад. ба туфайли дар сатҳи баланди умуми миллӣ таҷлил кардани солгарди 30-юми истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дурдасттарин гӯшаҳои ватани маҳбуб ободу зебо шуданд. таваҷҷӯҳи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорону сокинон боис гардид ки аксарият мушкилоти аҳолӣ бартараф карда шавад. дар доираи иқдомҳои созанда дар ҷамоати деҳоти ворухи шаҳри Исфара як қатор иншоот бунёд карда шуд ва сокинон имрӯзҳо бобати ҷашнгирии шоистаи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон нақшаҳои бунёдкориро тарҳрезӣ мекунанд. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва саҳми арзанда гузоштан дар рушди деҳот 48 иншоот ба нақша гирифта буданд, ба пуррагӣ ба иҷро расониданд. ҳамин ободкориву созандагӣ буд ки ҷамоати ворух дар вилоят дар ҷанбасти сол соҳиби ҷойи аввал шуд. ҳамин ободкорӣ созандагӣ буд ки шаҳру деҳот симои дилкушою фараҳбахш гирифта ба сокинон ва сайёҳон як ҷаҳон таассуроти сурурангез эҳдо мекунад. чунин ободкорию созандагӣ дар деҳаи дурдасти ворух низ идома дорад. дар деҳаи ворух бинои мактаб барои таҳсили 720 нафар хонанда дар ду баст иборат буда аз 3 ошиёна ва 12 синфхона дар маҳаллаи Сангтода аз ҳисоби буҷети вилоятӣ бунёд карда шуда ба истифода дода шуд. инчунин дар мактаби рақами 23 синфхонаҳои иловагӣ барои 240 нафар хонандагон сохта шуд. ҳамчунин толори варзишӣ бо 200 ҷои нишаст беморхонаи деҳа низ ба маблағи 1 миллион сомонӣ таъмир карда шуд. бунгоҳи тиббӣ сохта ба истифода дода шуд. аз навсозии кохи фарҳанги деҳа бо толори ақди никоҳ, китобхона, утоқҳо барои маҳфилҳои мухталиф ва кошонаи ҳусн ба маблағи 12 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода шуд. 30 километр роҳҳои дохили маҳалҳо асфалт карда шуданд. дар ҷамоат сохтмон аз навсозӣ таъмири зиёда аз 48 иншоот ба нақша гирифта шуда буд ва дар давоми 3 соли охир аз соли 2018 то соли 2021 нақшае ки ҷамоати деҳоти ворух ба дӯш гирифта буд 100% иҷро гардид. аз тарафи соҳибкорон бошад якчанд иншоотҳои дигар аз қабили маркази хизматрасонии Наврӯз, маркази фарҳангӣ, фароғатӣ, сайёҳии Ширин аз ҳисоби соҳибкор Савриддин Сорбон, як бинои иловагӣ дар маркази саломатии ҷамоати деҳоти ворух аз тарафи Таскинбоев Рӯҳониддин сохта ба истифода дода шуд. имрӯз мардуми ҷамоати деҳоти vorухро вазифадор месозад ки дар назди худ нақшаҳои зиёди ободкорию созандагӣ гузоранд ва 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо тӯҳфаҳои сазовор пешвоз гиранд. имрӯз сохтмони як таваллудхонаи нави замонавӣ
барои 20 кат бо тамоми таҷҳизоту шароити зарурӣ сохта шуда истодааст ва дар моҳҳои наздик ба истифода дода мешаванд. чунин ободкориву созандагӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлолият идома доранд. дар назар аст 2 коргоҳ бо 30 ҷойи корӣ сохта ба истифода диҳанд, бинои комиссарияти ҳарбӣ, 2 ҳаммоми замонавӣ, кӯдакистон барои 180 нафар, толори варзишӣ сохта ба истифода диҳанд. сайёҳӣ дар сиёсати имрӯзаи ҳукумати кишвар бо дар назардошти захираҳои бузурги табиӣ ва мероси бои таърихию фарҳангии мамлакатамон ба василаи эҷоди симои қавии Тоҷикистон ҳамчун узви комилҳуқуқи ҷаҳонӣ мубаддал мегардад. дар ин росто сиёсати дарҳои кушод, оромии осудагӣ, мавҷудияти роҳҳои замонавӣ ва ташкили инфрасохтори мусоид барои рушди ин соҳа такони ҷиддӣ бахшида истодааст. шарҳи навбатии барнома дар ҳамин бора таҳия шудааст. пас аз тадбирандешиҳои пайҳам, шумори гардишгароне ки аз саросари ҷаҳон ба Тоҷикистон омаданд дар давраи пеш аз пандемия ҳудуди 1 миллион нафарро убур карда буд. табиати нотакрор, таърихи ба садсолаҳо реша дошта, суннату оини хоси миллӣ ва шеваи махсуси меҳмондории тоҷиконро шаҳрвандони кишварҳои мухталиф аз наздик дидан мехостанд ва бо ин ҳадаф ҳамасола ба Тоҷикистон меомаданду доираи сайёҳон ҳамасола тамоюли болоравӣ дошт. аммо хуруҷи бемории COVID-19 ва эълони пандемия дар саросари ҷаҳон ба бахши туризми Тоҷикистон чӣ ки ба тамоми давлатҳои дунё зарба зад ва яку якбора нишондодҳои бахши сайёҳии ҷаҳон майли поёнравӣ намуд. дар соли 2019 ба Тоҷикистон беш аз 1 миллион нафар сайёҳ ворид гардида буд ва ин нишондодро пандемия дар 9 моҳи соли 2020 то ба 62,000 нафар поён бурд. соли 2021 бошад ин рақам аз нав боло рафт ва қариб аз 300,000 нафар расид. ҳолдонҳо аслан соли 2021-ро давраи барқароршавии соҳаи сайёҳӣ пас аз хуруҷи бемории сироятӣ медонанд, зеро дар ин давра дар аксари кишварҳо маҳдудиятҳо коҳиш ёфта, назорату санҷишҳо нармтар гаштанд ва гардишгарон ба рафту омад шурӯъ намуданд. аз шумораи омори сайёҳони хориҷӣ ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар мекунанд мушоҳидат карда мешавад ки афзоиши сайёҳон ба ҷумҳурии Тоҷикистон тамоили зиёдшавӣ дорад. беш аз 150 давлати хориҷи кишвар сайёҳони хориҷӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар мекунанд. соли 2021 аз кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил Чин, Амрико, Ҳиндустон, Покистону Бритониё сайёҳон ба Тоҷикистон омаданд. ширкатҳои туристӣ мегӯянд ки доираи кишварҳое ки шаҳрвандонашон мехоҳанд ба Тоҷикистон биёянд ҳамасола васеъ мегардад. ин раванд бешубҳа дар оянда ба рушди воқеии соҳа метавонад таъсиргузор бошад. дар бозори туристӣ Хатлону Суғду Бадахшон ва шаҳри Душанбе ҳоло 237 ширкати сайёҳӣ корбарӣ доранд ки ба сайёҳон саркарда аз туризми табобатӣ ва кӯҳнавардӣ лижарониро пешниҳод менамоянд. кумита дар ҳамкорӣ бо ширкатҳои сайёҳӣ тавонист ки хатсайрҳои сайёҳии дохилиро бо дарназардошти риояи қоидаҳои беҳдоштӣ, яъне роҳандозӣ намуда тамоми зиёда аз 54 хатсайри сайёҳиро роҳандозӣ карда шуд ки ин пеш аз ҳама тамоми минтақаҳои кишварро дар бар мегирад. айни замон Ромид ва Балҷувон расман ҳамчун минтақаи сайёҳӣ қабул гардиданд, аммо коршиносон мегӯянд ки ҳар гӯшаи Тоҷикистон имконияту шароити қабули сайёҳонро дорад, зеро дар баробари табиати зебо ин сарзамин ҳазорон маконҳои таърихӣ дорад. дар ҳоли пурраамалишавии стратегияи рушди сайёҳӣ ки имсол аз он натиҷагирӣ мегардад, дар ҳамаи мавзеъҳо инфрасохторҳои зарурӣ барои қабули сайёҳон муҳайё хоҳад гашт. дигар минтақаҳое ки имрӯз бо табиати нотакрори худ яъне дили сайёҳонро мафтун менамояд, ин минтақаҳои низ Бадахшон ва Зарафшон мебошанд ва ҳамзамон минтақаи Хатлон низ минтақаҳои сайёҳӣ ба ҳисоб мераванд. як қатор тадбирҳои андозии гумрукӣ яъне имтиёзот пешбинӣ шудаанд дар соҳаи сайёҳӣ ки ин метавонад барои рушди беҳбудии инфрасохтори сайёҳӣ, таъмин намудани ҷойҳои корӣ ва ҳамзамон муаррифӣ намудани имкониятҳои сайёҳӣ шароит фароҳам оварад. таҳлилгарон мегӯянд ки 30% хизматрасонии ҷаҳонӣ ба соҳаи сайёҳӣ рост меояд ва беш аз 330 миллион ҷойи корӣ маҳз дар ин бахш таъсис дода шудааст. бо таваҷҷӯҳ ба заминаи воқеиву табиии рушди соҳаи туризм, Тоҷикистон ҳам ба ин соҳа таваҷҷӯҳи махсус равона кардааст. вобаста ба ин интизор хоҳем шуд ки дар наздиктарин фурсат сайёҳии мо ҳам рушди бонизом пайдо хоҳад кард ва солҳои оянда шумори гардишгарони хориҷӣ марзи миллионҳоро убур.
дар натиҷаи як амалиёти бобарор кормандони агентии назорати маводи нашъовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз як гурӯҳи ҷиноӣ миқдори махсусан калони маводи мухаддирро мусодира карданд. ҳамкасбони мо мавзӯъро идома медиҳанд. моҳи феврали соли ҷорӣ кормандони агентии назорати маводи нашъовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар натиҷаи баргузории як амалиёти бобарори оперативи ҷустуҷӯӣ дар ҳудуди шаҳри душанбе гурӯҳи муташаккили ҷиноятпешаеро дастгир намуд, ки дар қочоқ, фурӯш ва гардиши воситаҳои нашъадор ба миқдори махсусан калон даст доштанд. саркардаи гурӯҳи муташаккил Раҳимов Нурулло Мирзоназарович соли таваллудаш 1972, зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Чортути боло, оиладор, соҳиби 4 фарзанд, шахсияти маъруф ва шинохта дар олами ҷиноӣ бо лақаби Кафтарбоз мебошад, ки соли 1995 бо моддаи 234 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 228 Кодекси ҷиноятии Федератсияи Россия ба моҳлати 10 сол аз озодӣ маҳрум шудааст. аъзоёни гурӯҳи муташаккил Соқиев Саъди Ҷумаевич соли таваллудаш 1976, зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Айнӣ, оиладор, соҳиби 4 фарзанд. Минбаев Баҳрулло Иззатович соли таваллудаш 1972, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Рудакӣ, ҷамоати Сари Киштӣ, оиладор, соҳиби 4 фарзанд. соли 2002 бо моддаи 104 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон одамкушӣ ба моҳлати 14 сол аз озодӣ маҳрум шудааст. Жабиров Асрориддин Гулбаевич санаи таваллудаш 1978, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Дӯстии Халқҳо, пеш бо моддаи 200 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст. Расули Кабир шаҳрванди ҷумҳурии исломии Афғонистон санаи таваллудаш 1984, зодаи вилояти Қундузи ҷумҳурии исломии Афғонистон, муваққатан истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Айнӣ, ноҳияи Шоҳмансур, миллаташ афғон, оиладор, соҳиби 3 фарзанд. ҳамин тариқ аз номбурдагон 13 килограмму 100 грамм воситаҳои нашъадори навъи ҳашиш, афюн ва метамфетамин бозёфт ва мусодира карда шуд, ки гурӯҳи ҷиноятпешаи муташаккил воситаҳои нашъадорро дар асоси маслиҳати пешакӣ бо мақсади ба соҳибияти каси дигар додан ғайриқонунӣ соҳиб шуданд. در برین موشین یا سمکه بورامون بعد یا 10 دقیقه بوری همی که اسرار آمد اسرار ای موشین گرفت نورلا گفت گیر تشک گرفتم دادم شد گرفت رفت چی بود در دری سمکه ما فهمیدیم که مواد مخدر بوده. برای چی دستگیر کردن؟ برای مواد گاشیش، برای مواد نشاوری گشیش. مواد نشاوری نوع گشیش برای چی گرفتین؟ ای کی گرفتین؟ اسرار حاجی نور رفته آوردن. خب مواد نشاور از کجا گرفتن آوردن؟ آوردن. با کدام مقصد امور در خانه گرفتن آوردن؟ با مقصدی که خیابون سمیتیان. سرکردهی گروه متشکل رحیموف نورالله چنین وانمود ساخته است که با استفاده از پرورش و نگاه‌آبین پرنده‌ها که گویا جزئی اساسی فعالیت صاحبکاری او به حساب می رود و همه درآمدهایش به قول از این حساب سرچشمه می گیرند، دست به عملهای خرید و فروش مواد نشادار می زده است. همچنین هنگامی دستگیر نمودن نامبرده با خود یک عدد تپانچه تمغه مکارف را نگاه می داشت. شما مقدار بسیار نشادر از کجا دسترس کردید؟ ما همین نشه را از شهرمند افغانستان رسول کبیر دسترس کردم. همین طریق نسبت رحیموف نورالله میرزانظرویچ پرونده جنایتی با علامت‌های ماده 200 قسم 4 و قسم 1 ماده 195 و نسبت ساقیف سعدی جمعیویچ، مینبایف بهرالله عزتویچ، جبیرов اسرارالدین گلبایویچ و شهروند افغانستان رسول کبیر پرونده جنایتی با علامت‌های ماده 200 قسم 4 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز گردیده تفتیشات پیشکی ادامه دارد. نفران نامبرده
مقال گور سوزد و دیگ جوشد را شعار خود نموده از سوء استعمال و عاقبت زیان‌آور گردش موادهای نشأه‌دار، وابسته شوی نسل جوان و از بین بردن سالمی جامعه بار اندیشیدند. این نفران تنها به خاطر عیش و نوش با اندیشه دریافت فایده مفت به کام خود و جمع‌آوری مال و اموال، همچنین برآورده ساختن خواهش‌های خود در گردش غیر قانونی مواد نشأه‌دار که از مال و جان جوانان هنوز صاحب عقیده و اندیشه نگشته و یا مقصد و راه استوار در زندگی پیدا و یا انتخاب نکرده بنیاد نموده راه‌های غیر قانونی انتقال این گونه موادهای خطرزا را پیشه خود نموده اند که عاقبت این عمل ننگین آنها از چشم کارمندان حفظ حقوق دور نماند. ما همین کارو کردگیم سخت پشیمونم. دیگران هم میگن که با همین کارها دست نزنن که عاقبتش محبس ما دیگه شهروندان گفتن میگه یعنی این موقعی نیست نه یعنی این چیزی رحمتی ای کردم و صدق هم کردم. деҳқонону хоҷагидорони шаҳру навоҳии вилояти хатлон чун кишоварзони дигар минтақаҳои мамлакат имрӯзҳо аз пайи ҷамъоварии ҳосили гармхонаҳои мавсимӣ мебошанд. аксарияти хоҷагидорон бобати истифода аз заминҳои зархез парвариши қулфинай дар зери плёнкаро роҳандозӣ намуданд. моаз бо ҳамин роҳу восита кор дар саҳрои ин минтақа суръат гирифтаю бозорҳои мамлакат низ бо маҳсулоти тару тозаи ватанӣ дар дилқоф фасли сол таъмин мегардад. тафсилот аз ноҳияи вахш. камхарҷу сердаромад будан ва нисбати дигар зироатҳои хоҷагии қишлоқ тезтар расидани қулфинайро ба инобат гирифта, кишоварзони ҷамоати шаҳраки Кируфи ноҳияи Вахш сол то сол парвариши нави меваи заминиро дар баробари заминҳои кушод дар гармхонаҳо низ ба роҳ монда истоданд. дақиқан деҳқонони қулфинайкор ҳам ҳамқадами замон пой гузоштаю марҳила ба марҳила аз усулҳои нави агротехникӣ истифода менамоянд, то ҳам рӯзгори худро беҳ созанд ва ҳам бозорҳои мамлакатро ба маҳсулоти тару тозаи ватанӣ таъмин кунанд. 12 сотих клубник дорем. ҳозиражда клёнка кашидесемш ки барои алаф накуна. ба мақсад ки клубника тоза нигаҳ куна. баъд тезтар шава, гармӣ метаҳ ёрдам мекунад. камашда 10-15 рӯз пештар тайёр мешава. ин аму ча мисоли имсол кардесем. ака нав фаҳмидем ки ҳам осона ҳам ҳаму қулфиная хишрӯ нигаҳ мекуна. шояд бо соли дигар дар ягон усулҳои нав шава аю истифода мебарем. воқеан бошандагони ҷамоати шаҳраки Кируфи ноҳияи Вахш дар самти парваришу нигоҳбини қулфинай таҷрибаи бой доранду миёни сокинони дигар шаҳру навоҳии кишвар ҳам маҳз бо қулфинайкории худ шинохта шуданд. аз ин рӯ эшон талош мекунанд то пешсафиро аз даст надиҳанд. заҳматҳои шабонарӯзӣ эшон аст ки дар гармхонаҳо ниҳолони қулфинай ғарқи гул гашта аз серҳосилию 3 соли фаровони қулфинай мужда медиҳад. хокое ки мо дар гирди ҳамин партофтесем и барои ҳамин шамол напарондан шавад. баъд борон мезана исусуда ба ино нобуд мешаванд. ҳам клёнкаи холӣ мемона. мақсад ки борон дам қоқ места намепуса. мо ҳамира мефаҳмем медонем ина 3-4 солай кадесем. бояд гуфт ки барои деҳқонону кишоварзони ноҳияи Вахш роҳандозӣ кардани ин намуди хоҷагидорӣ манфиати хуби молиявӣ меорад. ҳамин аст ки хурду бузург ҳама қувваи меҳнатиро маҳз дар ҳамин самт равона карда субҳ то шом заҳмат мекашанд. имрӯзҳо ки боду ҳавои минтақа гарму офтобист, аксаран деҳқонон бехи зироатҳои худро нарм карда аз алафҳои бегона тоза менамоянд. сол ба сол соҳаи қулфинайпарварӣ дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки Киров беҳтар ба роҳ монда шудааст. ба хотири дар оянда ҳосили хуб ба даст овардан деҳқонон корҳои агротехникиро барои нарм кардан, барои ғизо додан ба роҳ монда истоданд. ба иддаои кишоварзон меҳнати софдилонаю риояи қоидаҳои парвариши қулфинай ва мусоид будани боду ҳавои минтақаи бохтар ба онҳо имкон медиҳад имсол ҳосили фаровони тути заминиро пештар аз ҳар соли дигар ҷамъоварию ба бозор бароранд.
ба хотири санҷиши омодабошии кормандони касбу кори гуногун ва сокинон, Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар минтақаи Кӯлоб тадбирҳои омӯзишӣ ва машқҳои тактикиро ба роҳ мондааст. Ҳамин гуна чорабинии тамринӣ ин дафъа дар мавзӯи рафъи оқибатҳои садамаҳои нақлиётӣ сурат гирифт. Шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони минтақавии мо. дар шӯъбаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар минтақаи Кӯлоб баҳри сайқал додани маҳорати касбии кормандон машқи омодабошӣ ва омӯзишӣ гузаронида шуд. Машқи мазкур наҷот додани шаҳрвандон ҳангоми дучор гардидан ба садамаи нақлиёт мебошад. Ба кормандон тарзи расонидани ёрии аввалин ба осебдидагон омӯзонида шуд. Дар ҳолати ба садама дучор гардидан аксар маврид дасту пок гардан ва дигар узвҳои сокинон зарар мебинад. Аз ин рӯ мебояд дар навбати аввал ба онҳо кӯмак расонид. Дар ин машқ дигар ниҳодҳо низ ширкат варзиданд. ҳангоми рух додани садамаи нақлиётӣ 3 нафар дар дохили нақлиёти мусофиркашон осеб дида дармонданд ва дар як автомобили дигар сӯхтор сар задааст. Кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ, хадамоти давлатии оташнишонӣ ва кормандони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаву ёрии тиббӣ ба ҷои ҳодиса ҳозир гардиданд. Баъди иҳота намудани мавзеъи ҳодиса, хадамоти давлатии оташнишонӣ ба фаъолият шурӯъ намуда, дар як муддати кӯтоҳ алангаи оташро хомӯш карданд ва ронандаи ба садама дучор гардидаро наҷот доданд. 3 нафар осебдидагони дигар ки дар дохили автомобил дармонда буданд, аз ҷониби кормандони дастаи зудамали ҳолатҳои фавқулода бо истифода аз таҷҳизоти муосири соҳавӣ бо шикастани дару тирезаҳои автомобил наҷот дода шуданд. Осебдидагонро ба назди мошини ёрии таъҷилӣ оварда, ба онҳо ёрии аввалини тиббӣ расониданд. айни замон техника ва таҷҳизоти Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба тамоми техникаҳои ҳозиразамон таъмин шудагиянд. дар кадом вақте набошад омодаем ки мо ёрии худро ба мардуми халқи худ, ба ватани худ расонем. баъд аз анҷоми машқ раҳбарият ва дастандаркорон ба ниҳодҳои дар ин машқ иштирок намуда изҳори миннатдорӣ карданд. Гуфта шуд ки ҳамаи ниҳодҳо дар ҳамбастагӣ дар иҷрои вазифаҳои худ маҳорати баланди касбӣ нишон доданд. мақсади ва гузарондани ин курсҳои омӯзишӣ аз он иборат аст ки яъне барои баланд бардоштани маҳорату маълакаи посухдиҳандагони ҳолати фавқулода хадамотҳое ки дар ҳамин фаъолиятҳо шомиланд, барои такмил додани масъулиятҳои амалии интерактивӣ оиди принсипҳои арзёбии фаврӣ дар ҷои ҳодиса, оиди маълакаҳои расондани ёрии аввал ба осебдидагон, посухдиҳии саривақтӣ ва дастгирии аҳолӣ дар ҷои ҳодиса ба ҳисоб меравад. иттилоъ дода шуд ки ҳамин гуна машқҳо дар оянда низ гузаронида мешавад. Ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. ширкати мобилии Z Mobile бо мақсади беҳтар намудани фаъолият дар самтҳои гуногун тадбирҷӯӣ мекунад. Бо ин мақсад роҳбарияти ширкат бо филиали Донишгоҳи миллии тадқиқоти технологияи МИСИС дар шаҳри Душанбе ёддошти тафоҳум ба имзо расонида. ҳамкоронамон мавзӯъро идома медиҳанд. миёни ширкати мобилии Z Mobile ва филиали Донишгоҳи миллии таҳқиқоти технологияи МИСИС дар шаҳри Душанбе ёддошти тафоҳум ба имзо расид. маросим дар бинои муассисаи мазкур бо иштироки намояндагони ҳар ду ҷониб баргузор гардид. дар ин маросим ҷонибҳо оид ба рушди усулҳои нав ва омӯзиши технологияҳо, омода кардани кадрҳои тахассусӣ ва ҷалби кормандони Z Mobile барои иштирок дар ҷараёни таълим ба мувофиқа расиданд. ёддошти тафоҳум байни Z Mobile ва филиали Донишгоҳи миллии таҳқиқоти технологияи МИСИС дар шаҳри Душанбе аз ҷониби иҷрокунандаи вазифаи директори генералии Z Mobile Парвиз Махшулов ва директори муассисаи мазкур Моминҷон Ҷураев ба имзо расид. Специалисты Z Mobile будут сотрудничать с нами, проводить мастер-классы, приглашать наших студентов к себе в компанию, проводить разные тренинги. Это очень стимулирует и мотивирует наших студентов. И для нас, для преподавателей всего МИСИСа, это большая честь, что такая компания, как Z Mobile, будет с нами сотрудничать в будущем. Мы рады партнерству с этой компанией. дар доираи ҳамкорӣ дар донишгоҳи якҷо ҷорӣ намудани технологияҳои нав, лоиҳаҳо ва усулҳои таълим, инчунин ташкили вохӯриҳо, ҳамоишҳои илмӣ, семинару симпозиумҳо дар соҳаи маориф бо истифода аз имкониятҳои технологияҳои муосири телекоммуникатсиони Z Mobile ба нақша гирифта шудааст.
дар радифи баланд бардоштани сифати таълиму тарбия ҷиҳати ташаккули зеҳнӣ ва сайқали ҳунару маҳорати кӯдакону наврасон муассисаҳои касбу ҳунаромӯзӣ низ нақши муҳим мебозанд. Мактаби санъати бачагонаи шаҳри Бохтар аз зумраи муассисаҳое ба шумор меравад, ки дар омода намудани довталабон барои таҳсил дар муассисаҳои олии санъату ҳунар саҳми муносиб дорад. имрӯзҳо дар гурӯҳҳои эҷодии ин муассиса садҳо нафар наврасон ба ҳунаромӯзӣ машғуланд. раванди ҳунаромӯзии насли наврас дар ин муассисаро ҳамкоронамон Шаҳлой Аҳмадхон ва Фирӯзҷон Қурбонов пайгирӣ карданд. با همین گونه شوق و احساسات بی‌نظیر و کوشش نخستین رسامی، هوسکاران نورس نزد استادان خویش نوزیکی‌های صنعتی تصویری را از بر می‌نمایند. در محفل رسامان نورس مکتب صنعتی بچگانه شهر باختر زیاده از 40 نفر کودکان و نورسان این منطقه در دو بست هنر می‌آموزند. در مکتب صنعتی بچگانه ما از روی 19 اختصاص 468 نفر خواننده کسب و هنر می‌آموزند. آوازخوانی، کنده‌کاری، رسامی، فورتپیانو، دوزندگی، دایره نوازی، کرنه نوازی ها رو به آنها می‌آموزند. بیشتر خواهشمندان از اون جمله دختران به هنرهای بافندگی و دوزندگی مشغولیت دارند. در آینده ما سعی کوشش می‌نماییم که ما آموزگاران هنرهای مردمی خود یعنی که کنده‌کاری، بافندگی، دوزندگی را به نورسان هرچی بیشتر آموزیم و هنرهای مردمی تاجیکی خود را به تمام جهان معرفی نماییم. حدیثا نعمتجان و خواننده صنف چهارم مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 11 شهر باختر بوده در ماه دوم اشتراک در محفل رسامان نورس علاقه تصویر چندین منظره‌های جالب را به انجام رسانیده است. طبع خود اظهار می‌دارد هنوز از سن 6 سالگی به هنر رسامی میل و رغبتی بپایان داشت. استعداد او را در این جاده والدین به اینابت گرفته برای صیقل بخشیدن مهارت رسامی حدیثه را با مکتب صنعتی بچگانه سپاریدند. Я с детства мечтаю быть художницей и попросила родителей, чтобы поставили меня в художественную школу. Я хочу научиться всем секретам художества, хочу рисовать картины, разные рисунки. И хочу, чтобы обо мне узнал весь мир. И хочу стать знаменитой, когда я вырасту. Хочу поступить в художественный университет. И хочу участвовать в разных олимпиадах. Мне нравится эта художественная школа. Я очень ее люблю. И люблю рисовать. در برابر حدیثه در محفل‌های هنری مکتب صنعتی بچگانه شهر باختر صدها نفر نورسان فارغ از درس‌ها به کسب هنرآموزی فرا گرفته شدند. صنعت رسامی در بنا و در و دیوار انشاءات گوناگون و دیگر اسباب و اشیاء روزگار از هنرهای قدیمی مردم تاجیک است که هنوز از عصرهای پیشین رشد و رواج یافته است. آرایش و نوشتجات در اسباب و انجام کلالگری از زمره صنعتی جالب است که از امروز به دستپروران محفل رسامی آموزانیده می‌شود. من طول یک سال است که در اینجا تحصیل کرده ایستاده‌ام. من در اینجا کشیدن رسم‌ها، ساختن کوزه و نقش و نگار را یاد گرفته ایستاده‌ام. چون که شما می‌بینید ما کوزه ها را نقش و نگار داده به خانه ها برای آرایش تهیه همه‌شان را تیار کرده می‌مانیم. می‌خواهیم که صنعت ملی تاجیکی خود را به دیگر دولت‌ها نشان دهیم. استادان مؤسسه مذکور با نظرداشت توجه زیادی نسل نورس به هنرهای مردمی طول 7 سال می شود که دختران را به آموزش هنرهای دوزندگی و بافندگی نیز فرا گرفتند. برای بافتنی کشبافی، چالبان بافی، مهرکشی، بعد کرته‌های هر نموده مد تاجیکی مثل کاستیوم می‌دوزند. دخترها در بین یک سال به یک کسب تیاری خوب دیدن میتونن از خودش میبرند. ما کوشش می‌نماییم که همین نسل نورس کسبی ما رو یاد گیرند با آینده دیگر فرزندان و دیگر دختران یاد دهند و ای بین نرود. از مشاهده ها برمی آید که نورسان ما در برابر دیگر کسب و هنرهای مردمی به صنعت کنده‌کاری نیز توجه زیاد داشته سال از سال تعداد شغلمندان آموزش این صنعت والای اجدادی افزوده ایستاده است. در اینجا باشم من شاگردها را درس میدم و آنها در این کار جلب و بسیار هم خرسند کار میکنند. آنها علاقه بسیار چیزها را یاد گرفتند و برای خود صندوقچه یا اینکه کتابونک و هر گونه لوازمات ها برای خود میسازند. ما سر اول تخته را میخریم، آن را خشک میکنیم و اون را از رنده گذرانده سپس در بالای او همین نقشه گل را چین هم نقشه او گیامتری یا اینکه اسلامی باشد ما در روی تخته میگذرانیم و اون را
میکنیم و بعدی کندن باشد اون رو نجده کرده رنگ مینماییم. همین صندوقچه رو که شما میبینید این صندوقچه الکه حاضر است، تیار است. این گونه صندوقچه ها رو بسیارتر بانوان تاجیک استفاده میبرند، میخرند و این رو برای زر و زیور مثلا گوشوار یا اینکه چله گردنبند بسیارتر استفاده میکنند. تا 2 سال است که در همین هنر رو من آموخته شدم و در این هنرها رو من بسیارتر هنرهای کندکاری را از چوب استفاده میکنیم که هر یک هنری آن را معلمم یا اینکه استادم به من یاد میدهد. بسیارتر صبر کردم در کار. استادم اینا دارم که همین هنر رو به من یاد داده است و در آینده میخوام که در همینجا باعث آموزگار کار و فعالیت کنم. مورد ذکر است که مکتب صنعت بچگانان نه تنها سرچشمه عملی سازی آرزوهای کودکان و نورسان بلکه مکتب واقعی تربیت و آماده نمودن هنرمندان چیره دست به حساب می رود که در آینده با این وسیله می توانند شغل پسندیده خود را انتخاب نموده برای رشد و احیای هنرهای ملی و مردمی نقش بارزی گذارند. گزارش شهلای احمد خان فیروزجان قربانوف برای برنامه اطلاعاتی نوید از شهر باختر. در نتیجه اندیشیدن تدبیرهای مؤثر، فعالیت مؤسسه‌های تحصیلات میانه کسبی در جمهوری تاجیکستان مرحله به مرحله رو به رشد دارد. کالج مهندسی تکنیکی ناحیه نورآباد از زمره مؤسسه‌هایی میباشد که در تربیت کسب آموزان سهمی برجسته میگذارد. هیئت آموزگاران این مؤسسه تلاش دارند که دوام تحصیل نازکی‌های کسب‌های گوناگون مطابق به طلبات بازار مهنت را به دانشجویان آموزند. کالج مهندسی تکنیکی ناحیه نورآباد در تیار نمودن متخصصان بلند اختصاص نقش مؤثر دارد. کالج مذکور سال 2013 در زمینه آموزشگاه تکنیکی رقم 54 تأسیس یافته در آن 103 نفر خوانندگان از شهر و ناحیه‌های گوناگون جمهوری در 2 بس به تحصیل و کسب آموزی فرا گرفته شده است. با مقصد اجرای دستورهای در پیام نوبتی ذکر شده در کالج به آموزش زبان‌های خارجی و تکنولوژی اطلاعاتی نیز اهمیت خاص داده می شود. این زمان در مؤسسه نقشه چهارگانه آید به آموزش زبان‌های روسی و انگلیسی برآورده شده است و در مؤسسه هفته زبان‌ها و محفل‌های فنی از فن‌های زبان روسی و انگلیسی رفته ایستاده‌اند. دانشجویان شماره عمومی دانشجویان در مؤسسه 303 نفر را تشکیل می‌دهد که آنها همه روزه به تحصیل فرا گرفته شدند. در مؤسسه صنفخانه‌های آموزشی زبان روسی و انگلیسی فعالیت می‌نمایند و آموزگارای فنی نیز در مؤسسه می‌رسند و خیلی خوب مشغولیت‌ها برای مانده شده است. خوانندگان در این درگاه علم و هنر از روی 7 اختصاص از جمله ساختمان و استفاده برای بناها و انشاءات، ساختمان راه و انشاءات نقلیاتی، تأمینات کارخانه‌های صنعتی با برق و دیگر اختصاصات در 19 گروه شعبه روزانه به کسب آموزی فرا گرفته شدند. دانشجویانی که از منطقه‌های جمهوری در اینجا تحصیل می‌نمایند به خوابگاه تأمین کرده می‌شوند و در خوابگاه مشغولیت‌های تربیوی محفل‌ها گذرانده می‌شود. بهتر شدن شرایط تحصیل و کسب آموزی در کالج مهندسی تکنیکی ناحیه نورآباد با اجرای دستورهای پیام امساله پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جهت رشد فعالیت مؤسسه‌های تحصیلات ابتدایی کسبی مساعدت خواهد نمود. سازمان عمومی جهانی تندرستی درباره شماره سرایت یافتگان کرونا ویروس معلومات نو را نشر کرد.